шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли оҳилӣ дар ноҳияи Ашт бо мақсади иҷрои вазифаҳои барномавӣ дар давоми 4 моҳаи соли ҷорӣ корҳои назаррасро ба сомон расонд. дар ҳамкорӣ бо корфармоён дар ин давра 415 нафар бекорон аз ҷумла 214 нафар занон, 48 нафар ҷавонон бо кори доимӣ таъмин карда шуд. ба 33 нафар бекорони дар қайд буда ки хоҳиши фаъолияти соҳибкорӣ доштанд аз ҳисоби маблағҳои барномаи шуғл 81400 сомонӣ қарзҳои имтиёзнок дода шуда онҳо машғули фаъолиятҳои мухталифи соҳибкорӣ гардиданд. шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли оҳилӣ дар ноҳияи Ашт дар соли ҳисоботӣ ба 127 нафар кӯмакпулии бекорӣ ба маблағи 40200 сомонӣ дода шуда аз он ҷумла ба шахсоне аз маҳбас озод шуда ба 17 нафар ба маблағи 8400 сомонӣ ва аз қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистони яъне сарбозоне ки сарбаландона хизмати ватан модар вардор намуда омуданд ба 110 нафар ба маблағи 31800 сомонӣ кӯмакҳои бекорӣ пардохт карда шуд. масъулини ташкилоти ҷамъиятии маркази имконият баҳри рушд бо муҳоҷирону бекорон занону духтарон мулоқот карданд. ин гурӯҳ дар ноҳияи Ашт қарор доранд. барои онҳо ин ташкилоти ҷамъиятӣ ярмаркаи ҷойҳои холӣ ва вазифаҳои озод дар ноҳияи Аштро пешниҳод карданд. ин ярмарка дар ҳамкорӣ бо намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳияи Ашт ташкил карда шуд. мақсад аз баргузории ярмарка бо ҷойи кор таъмин намудани бекорон ва занони хонашӣ мебошад. зӯҳриддин Ишматов, мудири шӯъбаи иқтисод ва савдои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ашт мегӯяд, дар ярмарка ба 22 нафар сокинон ки фаъолияти соҳибкории худро ба роҳ мондан мехоҳанд, ҷойи кори холӣ тавсия карда шуд. дар давраи пардошшудаи соли равон бо дастгирӣ ва ҳамкории мақомоти ноҳиявӣ 415 нафар шаҳрвандони бекор ба ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. инчунин 33 нафар шаҳрвандони бекор ки майли рағбати ба фаъолияти соҳибкорӣ машғул шудан доштанд бо дастгирӣ қарзи кӯтоҳмуддат ба маблағи 81 000 сомон таъмин гардида онҳо ба соҳаҳои мухталифи соҳибкорӣ машғул гардиданд. инчунин 40 нафар шаҳрвандони бекор ба корҳои ҷамъиятӣ ҷалб карда шуда муваққатан ба ҷойи корӣ таъмин гардиданд. дар ноҳия бо мақсади бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани шаҳрвандони бекор ва корҷӯянда طبق نقشه چهاربینای تصدیق شده منتظم ярмаркаи ҷойи кори холӣ баргузор шуда истодааст. гурӯҳи мақсадноки лоиҳаро муҳоҷирони меҳнатӣ, бекорон, ҷавонон ва занону духтарон ки синну солашон аз 18 то 45 сола аз минтақаҳои мақсадноки фаъолияти сӯхт ташкил медиҳанд ки дар ҳадди аввал на кам аз 560 нафари онҳо ба маъракаи иттилоотӣ ҷалб карда мешаванд. Далер Ёрматов сокини шаҳраки Шайдони ноҳияи Ашт мебошад. вай аз Федератсияи Русия депортатсия ё худ вурудаш манъ шудааст. аз ин рӯ мехоҳад фаъолияташро дар самти соҳибкорӣ ба роҳ монда бо ташкилоти ҷамъиятии маркази имконият баҳри рушд ҳамкорӣ намояд. соли 2017 ман аз давлати Россия депортатсия шудам, видваренӣ. ман касбам марди кори устогӣ. бехоҳам ки фаъолияти худам ҳаминҷа пеш барам. дар ярмаркаи мазкур корҳои фаҳмондадиҳӣ аз тарафи ёварони лоиҳа гузаронида шуд ки он барои боз ҳам тақвият бахшидан ба чорабинии пешбинишуда равона карда шудааст. масалан Сабрина Қосимова, яке аз ёварони лоиҳа, иброз медорад ки корҳои фаҳмондадиҳӣ бо корҷоён дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. ба назди шумо омадем ки баҳри пешкаши як барномаи худ бо номи бизнес шогирд тайёр кунӣ ки ин лоиҳа дар чорчӯбаи барномаи рушди созмони миллали муттаҳид дар ҷумҳурии Тоҷикистон равона карда шуда истодааст ва мусоида дар бартарафсозии таъсири иқтисодии COVID-19 тавассути беҳтар намудани некуаҳволӣ, имкониятҳои кор ва ҳамкории минтақавӣ дар водии Фарғона ки аз санаҳои 10 марти соли 2022 то 9 сентябри соли 2022 давом мекунад. ҳадафи асосии мулоқот ва ташкили ярмаркаи ҷойҳои холии корӣ ин пеш аз ҳама баробари амалӣ намудани лоиҳа, инчунин бо ҷойи кори доимӣ таъмин намудани аҳолии ноҳияи Ашт аст. гузориши Манзура Бахтиёрзода ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.